ҷоми кафа байни дастаҳо қаблан дар солҳои 2016, 2019 ва 2022 баргузор шуда буд. дар шаҳри Тошканд мунтахаби Ӯзбекистон ва дар ду мусобиқа дар шаҳри Душанбе футболбозони Эрон ба комёбӣ муваффақ шуданд. чемпиони солҳои пешин дар вухӯрии аввал бо ҳам дидор анҷом доданд. дар ҳақиқат дастаҳои мунтахаби ҷавонону наврасони кишварҳои Эрон ва ҳамчунин Ӯзбекистон бисёр ҳам дар ҷоми кафа хуб бозӣ мекунанд, ки мо инро солҳои зиёд дидаем ва дар бозие ки Ӯзбекистон бо Эрон дошт, инҷо бисёр як бозии зебо буд. ин бозӣ ҳам дар варзишгоҳи Талко Арена ҷараён гирифт ва ҳоло таври ин лаҳзаҳо мебинем футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. Ризо Мирзоён аст, ки аллакай дар дақиқаи 23 ҳисобро боз кард. гузариши хеле зебо ва паси саривақтӣ ба ин футболбоз имконият дод, ки маҳорати фардии худро бисёр ҳам хуб анҷом бидиҳад. ва дар мавриди дигар агар шумо пай бурда бошед, инҷо ҳунарнамоии хуби Амиралӣ Хуррамӣ рақами 21 ки инҷо паси олидод бисёр эҳсос гардид. баъдан футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар як маврид як ҳуҷуми хеле сариъ тез анҷом доданд ва баъди 2 дақиқа ҳисобро баробар карданд. Муродҷон Комилов аст ҳисобро баробар кард. ҳоло бубинед инҷо мухлисон ҳам мухлисоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд ба дастаи мунтахаби Ӯзбекистон мухлисӣ мекунанд ва кафгӯҳи онҳоро мо бар аъло эҳсос мекунем. иштибоҳи албатта хати дифои дастаи мунтахаби Эрон буд, вале ба ин нигоҳ накарда боз як маротибаи дигар Ризо Мирзоён ин голи зеборо ба самар расонид ва дар ҳолати ногувор дарвозабони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Самандар Муратбаевро гузошт. 2-1 дубл ва бозии зебо. бибинед шуруъ аз Муҳаммад Ғамдонӣ аз дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон шуруъ шуд ва онро бо як сурати баланд футболбозони дастаи мунтахаби Эрон, инҳо ҷавонон ҳастанд, ки ояндаи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ хоҳанд буд. ин зарбаро бубинед. ин зарба аз зарбаҳое ки дар каме пештар зада шуданд беҳтар буд. Муҳаммадалӣ Уринбоев дақиқаи 41 ин гуна вазъияти стандартиро чунон ҳам хуб истифода бурд, ки ҳатто дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон ба ин тӯб нарасид. барои Муҳаммад Ғамдонӣ ҳам ин зарба ғайричашмдош буд, ҳарчанд расид ба тӯб, вале тӯб бори тӯри дарвоза гардид. хуб азбаски голи хеле зебо аст ва дар ҳақиқат мо қисми аввалро хеле хуб дарёфтем бо 4 голи зада шуда, аммо дар нимаи дуюми вохӯрӣ боз бозӣ идома ёфт ва ин навбат футболбозони 17-солаи Ӯзбекистон, ки агар шумо донед имрӯзҳо дастаи мунтахаби 20-солаи Ӯзбекистон дар ҷоми ҷаҳон бозӣ мекунад ва дар бозии аввалаш агар аз дастаи мунтахаби Аргентина бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуда бошад, пас ҳоло бубинед 17-солаҳояш чӣ гуна бозӣ мекунанд. як зарбаи ниҳоят олӣ аз ҷониби Наримонҷон Аҳмадҷонов дар дақиқаи 69 дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро ба сафи пеш баровард. 2 маротиба онҳо дар ҳолати бохт буданд ва тавонистанд, ки аз ин варта берун шаванд ва боз ҳисобро баробар кунанд 2 маротиба ва ҳоло акнун дар қисми дуввум ба сафи пеш баромаданд. ин голи задашуда тақдири ин вохӯриро дӯстони гиромӣ ҳал кард ва тавре гуфтам дастаи мунтахаби 20-солаи Ӯзбекистон дар ҷоми ҷаҳон аст ва дар барномаҳои оянда мо дар ин бора ҳам ба шумо ҳарф хоҳем зад. تبریک میگم به تیم ازبکستان. موقعی که شما تو مسابقه 2 روز قبل با مربی ازبک صحبت میکردید گفت که ما 2 سال تو اردو بودیم و این تیم میخواد دوباره به جام جهانی پشت اون تیم باشه. اگه از اینجور خوب بازی نمیکرد تعجب میکردیم. تیمی که 2 سال تو اردو باشه و آماده باشه قطعا باید تیم خوب باشه. تیم خیلی خوبی بود. ما هم بعد بازی نکردیم، منتها ما زمان تمرین نداشتیم. ما این تیم 2 هفته هم تمرین نکرد. یعنی ما
جمع شدیم مستقیم اومدیم تاجیکستان. به نظرم بچه‌ها بازی خیلی خوبی انجام دادن. اگه ما یه ماه تایم داشتیم 2 ماه تایم داشتیم شاید بازی بهتری انجام میدادیم. به نظرم بازی بدی هم نبود. دو تا تیم خوب بازی کردن. تبریک میگم به مربی ازبکستان. تشکر. Avvalambor muxlislarga rahmat aytamiz. Biz xuddi o'zimiz O'zbekistonda o'ynagandek his qildik. O'yinga keladigan bo'lsak, biz xohlagandek boshlolmadik. O'yinimizni oddiy vaziyatlarda xatolar ko'p qildik. To'pda ko'p xatoliklar qildik. Buni sababi yigitlar hayajonlanishdi. Ikkinchi taymda o'zgarishlar qildik. O'yinimiz sifati ham o'zgardi. Xursand qiladigani ikki bor orqada turib, bolalar xarakter ko'rsata olishdi. Ular qo'lidan keladi, g'alaba qozonish, haqli g'alabaga qozondik. Tamam. Спасибо.